дар дораи чорабиниҳо бахшида ба таҷлили ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ санаи 22 март дар варзишгоҳи марказии шаҳр даври ниҳоии мусобиқаи калони футбол барои дарёфти ҷоми «Контакт» баргузор гардид. мусобиқаи мазкур бо иқдоми роҳбарияти ширкати «Контакт» ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз бо мақсади оммавӣ гардонидани варзиш ва роҳандозии тарзи ҳаёти солим бо иштироки дастаҳои футболи корхонаву муассисаҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот гузаронида шуд. дар қувваозмоиҳо ки қариб як моҳ идома ёфт, 16 дастаҳои футболбозон аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, корхонаву муассисаҳо ва маркази шаҳр фаъолона ширкат намуданд. дар охири ҳалкунанда бошад, дастаҳои футболи «Контакт» ва «Зумрад» ба майдон баромаданд. футболбозони ҳарду даста ҳам дар ҳузури ҳазорҳо нафар ҳаводорони футбол бозии воқеан хуб нишон доданд. нахустин шуда ҳисобро дар бозии футболбозони дастаи «Контакт» кушода, қисмати аввали ва охириро бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи худ анҷом доданд. нимаи дуюми вохӯрӣ низ бо ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони «Контакт» оғоз гардид, вале онҳо ба дарвозаи ҳарифони худ дигар тӯб зада натавонистанд. дар қисмати дуюми бозӣ ба футболбозони дастаи «Зумрад» муяссар гардид, ки ба дарвозаи ҳарифони худ аз ҷаримагоҳи 11 метра як тӯб ворид созанд. ҳамин тариқ вохӯрии ин дастаҳо, ки хеле тезу тунд сурат гирифт, бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи «Контакт» анҷом ёфт ва ин даста барандаи ҷоми ширкати «Контакт» гардид. раиси шаҳри Исфара, раиси Федератсияи футболи шаҳр Баҳоваддин Баҳодурзода дар маросими ҷамъбасти мусобиқа баромад намуда, бо баробари изҳори сипос ба роҳбарияти ширкати «Контакт» барои ташкили чунин чорабинии калони варзишӣ аз ҷумла таъкид дошт, ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат тарғибу ташвиқи мақсадноки варзиш ба сатҳи даркорӣ ва муҳим расонида шуда, сокинони гуногун синни шаҳри Исфара аз ҷумла ҷавонон бо он шуғли бештар ёфта, тарзи ҳаёти солимро пеш гирифтанд. ҳамчунин гуфта шуд, ки баҳри рушди ҳамаҷонибии соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар шаҳр бунёди толорҳо ва майдончаҳои варзишӣ вусъат гирифта, то ин ҷониб бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара ва дастгирии соҳибкорони саховатпеша даҳҳо майдончаҳои варзишӣ аз ҷумла майдончаҳои хурди футбол сохта ба истифода дода шуданд. минбаъд дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибони мусобиқа футболбозони дастаи «Контакт» ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бозингарони дастаи футболи «Зумрад» соҳиби мақоми дуюм ва дастаи футболи «Дӯстӣ» соҳиби ҷойи сеюм гардиданд. ҳамзамон Забуриддин Лазизов дарвозабони беҳтарин, Азизи Раҳимов ҳуҷумкунандаи беҳтарин, Фарҳод Ҳакимов ним ҳимоятгари беҳтарин ва Оқил Носиров ҳимоятгари беҳтарини мусобиқа дониста шуда қадршиносӣ гардиданд. бояд тазаккур дод, ки тибқи муқаррароти мусобиқа барои ғолибони мусобиқа ҷом, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва барои ҷойи якум 25 000 сомонӣ, барои ҷойи дуюм 15 000 сомонӣ ва барои ҷойи сеюм 10 000 сомонӣ супорида шуд.